Бародаро, инаи меҳнат кестанд. И меҳнати ҷураи ҳазрати киш мегӯянд, Раҷабалӣ мегӯянд, ай худе ки Марғелӣ омадагиай, повори пеш пеши ҳукуматай, унаоша айндин мегӯянд, иш буд ай Санкт-Петербургай. Зодаи Санкт-Петербургай, ай ҷияни Наташа. Бародаро, и ака ҳозир и тиёрӣ барои пагаҳ, барои шашлик. Ҳозир соат 12 шабе, бародаро. Қариб як шидистааст. Инаки и ҳоли пагаҳ нав халифа палифа меоянд, лумбулумбо пагаҳ меоянд ҳоли. Иҷа ака майда майдаакоан ҳоли иҷа. Рабочикоан, ира сари калаби. Бовар кунед. Пашаем мегӯяд, омадем дар берун газидаш, ами қашид ранги чӣ. Инам қашидаи ранги кӯла. Ранги, ранги. Ин ҷои мо ҳастем, ҷура як лаби чӣ чӣ дорам ҷа? Литература. Не, озар ки медонем. Ами иҷа чӣ баҳр дар бари амҷа? Чӣ? Не, баҳри чи амҷа? Озери чи? Финский залив. Финский залив, ҷура, иҷа озерои калон калон дорад, пага насиб кабуда. Мо аки ӯ лавои озер позер ҷо намерем, мо ҳамин пеши хона дар насиб кабоша, бо пагаҳ бо давом шуда ҳамонҷа съёмкаро бо нишонтон метиҳем. Съёмка мекунем, оли худо насиб кабоша, бародаро, тамошо кунед, чӣ хел шашлика тиёр менем. Ана чӣ хел шашлика тиёр мекунем, чӣ хел гӯшбурёна тиёр мекунем, бародаро, ҳамаша бо барои шумо нишон метиҳем. Тамошо кунед, ҷура лаззат баред, ки ин бародаро худ дар Санкт-Петербург, ана дар шаҳри ғарибӣ, ҷура, ҷони сиёҳ кандиста. Ана ура, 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 бисёр наги, ура, бисёр наги, муш наги, наги, бисёр наги. Аҷаб, тамом, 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 дига чақаш наша. Монаш не, бародаро, ира пага насиб кабоша, ина иша ҷура ҳоли пага гӯшбурӣ мекунад инами. Инҷа 25 кило, 25 кило гӯшти гӯспанда. Шашлик ва гӯшти гӯспанд, ва гӯшти гӯспанда, ба фикрам, шашлик қинай. Хӯрданашу хайҷа одамои давлензада пуррай. Инаи эшони Муҳаммадҷон. Ин бародар дар ҳамин местни ҳамин Санкт-Петербург, дар ҳамин ҷа таваллуд шидагиай, зодаи ҳамин ҷая. Ха, бародарон, инаи майда кунанд, буд кунанд, хаки тайёрӣ оли ба чиша бода давоми чӣ хел мариноват мекунӣ, чӣ хел соша, ҳамаша бо барои шумо бо нишон метиҳем, бародарон.